хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 26 сентябр дар Паём ТВ. дар ҳоле ки истифодаи корти мирии Русияро баъзе аз кишварҳо аз ҷумла Узбекистону Қазоқистон манъ карданд, мақомоти тоҷик гуфтанд, истифодаи он дар банкомату терминалҳои ду бонки кишвар бе мушкил ба роҳ монда шудааст. Кортҳои низоми пардохтии Русия Мир дар қаламрави Тоҷикистон дар ду бонк, Кассаи давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк ва Душанбе Сити Бонк фаъолият доранд. Ба гуфтаи масъулини ин соҳа, маблағ аз кортҳои Мир бо пули миллӣ сомонӣ муомилот мешаванд. Аз Тоҷикистон тавассути замимаи Амонат Мобайл ва аз Русия тавассути ҳама гуна замимаи мобилии бонкҳои мухталифи Русия пул ба корти Мир интиқол додан мумкин аст. Раҳматова инчунин гуфт, ки аз сентябри соли 2022 Амонатбонк пешниҳоди кортҳои интиқоли миллии системаи пардохти миллии корти миллиро бо имконияти корбур дар Русия ва шарикон оғоз кард. Ёдрас мешавем, ки Амонатбонк бузургтарин бонки давлатӣ дар кишвар буда, дар сохтори он 75 филиал ва зиёда аз 500 маркази хизматрасонӣ дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ мебошад. дар ноҳияи бахши вилояти Хатлон, қарзи ташкилоту идораҳо, аҳолӣ, корхонаҳо ва дигар муштариён аз ҳаққи истифодаи барқ ба 52 миллиону 881 ҳазору 877 сомонӣ расидааст, ки миёни онҳо ҳукумати ноҳия низ ҳаст. Сафархон Ғуломов, роҳбари тиҷоратии шабакаи барқии ноҳияи бахш, дар суҳбат ба нашрияи Фараж гуфтааст, ки аз 52,8 миллион қарзи барқ, 25 миллиону 299 ҳазораш қарзи аҳолӣ, 1 миллиону 123 ҳазораш қарзи корхонаву ташкилотҳои буҷетӣ ва боқӣ аз дигар муштариён мебошад. Ба иттилои манбаъ, аз ҳама қарзи бештар дар идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳия 3 миллиону 603 ҳазор сомонӣ, беморхонаи марказӣ 172,933 сомонӣ, ҳукумати ноҳия 68,169 сомонӣ аст. дар 8 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби ҳукумати ноҳия танҳо барои истифодаи барқ 2000 сомонӣ пардохт шудаасту халос, аммо дар 8 моҳ ҳукумати ноҳия беш аз 18500 сомонӣ барқ истифода кардааст. нархи арз. қурби рубли русӣ дар оғози ин ҳафта дар душанбе боло рафта, феълан 100 рубл дар сатҳи 16 сомониву 80 дирам қарор дорад. охири ҳафтаи гузашта 100 рубл баробари 16 сомониву 55 дирам буд. ба иттилои Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши асъори амрикоию аврупоӣ дар кишвар майли поинравӣ дошта, феълан $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1022 сомониву 93 дирам ва 100 евро 996 сомониву 96 дирам нарх дорад. болоравии қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки ахиран арзиши ин пул дар биржаи Москав низ боло рафта, арзиши евро ва доллар коҳиш ёфтаанд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон $85.37 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью Йорк $79.05 муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1644 сомониву 55 сент барои 1 унс таъин шуд.